Бамазза. Дар ин видео тарзи тайёр кардани ана ҳамин пахлаваи қримиро нишон медиҳам. Салом, дӯстон! Барои тайёр кардани ин паҳлава ба мо даркор аст орд, шир, равғани зарди обкардагӣ, қаймоқ, намак, разрыхлитель, равғани тоза, яъне бебӯ, шакар, об, асал ва чормағз. Аввал ба орди бехташудагӣ разрыхлительро мерезему омехта мекунем. Баъд ба зарфи хамиркунӣ мегирем, аз болояш намак, равғани зард, шир ва қаймоқро мерезему хамир тайёр мекунем. Болояшро мепӯшонем, 15 дақиқа зувола бояд дам гирад. Баъди 15 дақиқа зуволаро гирифта, чор қисм мекунему тақрибан боз 7-8 дақиқаи дигар бояд дам гиранд. Акнун зуволаро тунук мекунем. Аз ҳама ҷои муҳими ин паҳлава ин аст, ки дар вақти тунук кардан ордро кам истифода барем ва агар ҳамон қадар зуволаро тунук кунем, ҳамон қадар хубтар аст. Ман зуволаро тунук кардам. Ана бинед, чӣ қадар калон ва тунук шуд. Нигоҳ кунед, аз ин тараф он тарафаш метобад. Вақте зуволаро тунук кардем, бояд 10 дақиқа як тарафаш ва 10 дақиқаи дигар тарафи дигариаш рӯ ба боло қоқ шаванд. Ана як тарафаш қоқ шуд, тарафи дигарашро мегардонем ва 10 дақиқаи дигар интизор мешавем. Хамири мо барои буридан тайёр шуд. Чени 2-3 сантиметр аз як тарафаш мегирему ана ҳамин хел қатъ карда, то мобайнаш меравем. Баъд аз тарафи боло чени 1 сантиметр ба об бо чилик гирд тар мекунем. Ин барои он даркор аст, ки хамири тобдодагии мо ба ин тарафи дигараш часпад, то ки дар равған кушода нашавад. Боз то охираш ҳамин хел меравем. Акнун хамири печондагиро 2 сантиметрӣ монда ба ана ҳамин тарз мебурем ва баъд якто якто гирифта, аз байношон кушода, ана ҳамин хел мекунем. Бинед, қабатҳошон ҳамин хел бояд кушода бошанд. Дегро дар болои гармии миёна мемонем, равғанро мерезем. Равған зиёд гарм нашуда, мо хамирҳои буридагиро медозем ва ана ҳамин хел якчанд дақиқа ҷумонда меистем, барои он ки ба ҳама қабатҳошон равған расаду ҷудо ҷудо ҳама тарафҳошон сурхак шаванд. Ана паҳлаваҳои мо сурх шуданд. Онҳоро гирифта ба рӯи дастмоли коғазӣ мегузорем. Ин барои он дар кор аст, ки дастмоли коғазӣ равғани паҳлаваҳоро ба худаш гирад. Ҳамаи паҳлаваҳои мо пухтанд. Акнун шарбат тайёр мекунем. Дегро дар болои гармӣ мегузорем, обу шакарро дар дег мерезему то шакар об шудан мекобем. Баъд аз оне ки шарбати мо ба ҷӯшидан сар кард, 7 дақиқаи дигар интизор мешавем. Вақте ки шарбат сахт ҷӯшид, онро аз болои гармӣ гирифта, асалро ба дарунаш мерезему омехта мекунем. Акнун паҳлаваҳоро якто якто гирифта ба даруни шарбат мемонему ва тоб медиҳем, ки ба ҳамаи ҷоҳошон шарбат расад. Паҳлаваҳои мо пурра тайёр шуданд. Барои хушрӯтар ва бомаззатар шуданашон ба болояшон чормағзи майдакардагӣ мемонем.